салом, манзури шумост барномаи хабар барои ту. Азизҷон Азимӣ роҳбари ширкати Zipple Eye мебошад. ӯ соли 1997 дар шаҳри Хуҷанд ба дунё омада, аз хурдсолӣ ба омӯхтани забонҳои хориҷӣ шавқу рағбат доштааст. ӯ дар синфи нуҳум дар озмуни байналмилалии iSweep 2008 дар шаҳри Хьюстони Амрико иштирок карда сазовори ҷои аввал ва медали тилло гардида буд. Азизҷон пас аз ғолибият таҳсилро дар мактаби хусусии Разӣ дар шаҳри Нью-Йорк, Иёлоти Муттаҳидаи Амрико давом дода, соли 2012 мактабро бо баҳои аъло ва ҷоизаи академикии президенти он вақтаи Иёлоти Муттаҳидаи Амрико Барак Обама ва ҳамчунин роҳбари ҳукумати хонандагон хатм кардааст. Воқеан агар ӯ тавонист, пас ман низ метавонам дар ҷодаи интихоб кардаам муваффақ шавам. ва ҳамин тавр шумо низ, дӯстони азиз. Zipple Eye ин лабораторияи зеҳни сунъист. Дар он ҷо барномаҳое сохта мешаванд, ки тавассути зеҳни сунъӣ сохта шуданд ва ҳамчунин хонандагони мактаб ва донишгоҳҳоро низ дар соҳаи зеҳни сунъӣ тайёр мекунад. Азизҷон Азимӣ мегӯяд, ки вақте ба Амрико рафт 11 сол дошт ва қариб 12 сол дар он ҷо зиндагӣ кардааст. Азизҷон Азимӣ фикррониро барои инсон хеле муҳим медонад, чун фикрронӣ ба он падидаҳое оварда мерасонад, ки мо ба нақша мегирем. ӯ аз баргаштанаш пушаймон нест ва чӣ гунае ки мегӯяд, вақте дар Амрико будааст, эҳсоси қарздорӣ дар назди ҷамъият гум намешудааст. ва имрӯз шод аст, ки тамоми нақшаҳое, ки дар Амрико тарҳрезӣ намуда буд, як ба як амалӣ гашта истоданд. Шумо кадом касро интихоб кардаед ва оё ба комёбии худ боварӣ доред? ман ки ба шумо боварӣ дорам. Ба ҳар ҳол фикрҳои худро дар нашр нависед. бо шумо будам ман Солеҳ Нуралиев. то хабарҳои оянда шоду пирӯз бошед.